салом алайкум бародарони азиз. И суруд барои одамои ҳозиразамонай. албатта гӯш кунед, подписатсия кунед, роҳат кунед. фақат замоне шуд замони пулпарастӣ, баланд парвозиҳо дар ҳоли мастӣ, фаловон неъмату мардум ҳамасе, вале фикрҳои мо дар ҳоли пастӣ. куҷо шуд эҳтироми якдигарҳо, суроғи хештан ҷону ҷигарҳо, ҷудо шуд додаре аз хоҳари худ, куҷо шуд нуқтаи нек аз назарҳо. аҷоиб як замон омад сари мо, ки рафти сонгарӣ аз